салом алейкум дӯстон, подписчикҳо, ғайр аз подписчикҳо ва ҳар касе ки ин навори моро дар ин лаҳза тамошо мекунад. Умедвор ҳастам ки сарбаланду сеҳатманду хонобод ҳастед ва ман ҳам барои шумо ҳамин орзуро дорам. имрӯз дар бораи табобат кардани гаймарид дар условияи хона, яъне дар хона чӣ тавр табобат кардани гаймарид. бародаро, гаймарид чӣ аст? ҳозир мефаҳмонам ки аввал гаймарид чӣ аст ва чӣ намуд касал аст, баъдан дар борааш чӣ тавр тайёр кардани дорура мефаҳмонам. гаймарид ай менингит фарқ дорад. баъзан бародарҳое ҳастанд ки гаймарида ба менингит арараш мекунанд, путат мекунанд. гаймарид чизе ҳаст ки вақте ки шамол хӯрдан, воспаление меган, вақте ки грипп мешава инсон, баъдан ана ҳамиҷоҳош ба болои қошош, чашмош ҳами хел дард мекунанд, баъзан дандонҳо ҳами хел дард мекунанд, ҳама ҷо айбиниё маҳкам мешаванд, айбиниё баъд чирк хун мерава. ана ҳамина гаймарид мегӯянд. табобат кардани ин дар беморхонаҳо ки мераванд, баъзан инҷоро шукоф мекунанд, сӯзан мезананд, зардовора мегиранд. барои ҳамин зардова гирифтан ва инҷоро шукоф накардан дар условияи хона, дар хона тарзи табобатша ман барои шумо тавсия метиҳам ва мефаҳмонам. зеро ки ин кора ман ба ҳар лаҳза барои худам дору тайёр мекунам. ҳар вақте ки бемор мешам, ба ҳамин касал гирифтор мешам, дору тайёр мекунам ва ҳамин усула истифода мебарам ва алҳамдулиллоҳ ки натиҷаша мебинам. ҳозир ман барои шумо гӯем ки мефаҳмонам ки чӣ намуд тайёр кардан дар кора. хуб, ана бародаро, дар инҷа подсолнечное масло мегӯянд, равған, ин асал, пишевая сода, содаи хамир ва баъдан ватная палочка, гӯшковак, мо гӯшковак мегӯем. хуб, ин тайёр кардагии доруи худмай. ина тайёр кардам, баъд дар ёдам зад ки чӣ мешавад ки барои мардумам тавсия бидиҳем. хуб, ҳозир ман мефаҳмонам ки ин дорура чӣ намуд тайёр кардам. ҳанамин қошиқи чайная ложка мегӯянд, қошиқча. якта ҳамин қошиқча руған гирифтам, якта асал гирифтам, якта сода. ҳар се ҳамин маҳсулота дар ҳамин зарф андохтам ва омехта кардам. баъдан шуд ина ҳамин намуд дору. ҳозир ман тарзи истифода бурданша боз мефаҳмонам ба шумо. хуб, бародаро, ай ана ҳамин ватная палочка якта мегирем, ай ҳамин доруе ки тайёр кардагием, ина дар ҳамун дору тар мекунем гӯем. хуб, ана ҳамин хел мегирем. касере ки биниш майдатар боша, шукофи биниш, хай бо худаш метавона ки хели ватная палочка соз куна ва камтарак ина хел агар ғавси бисёр бигира, пати биниш шукоф майда боша, ҳамаш гӯем ки дар биниш намеғинҷа, ҳамаш дар берун мемона. ба ҳамин хотир метавонед ки ба андозаи ҳамун сурохи бинитон вақтона ватная палочка соз кунед. акай мо ки қадди туннели анзоб патои бинимон ҳуян меравай. анам хел мегирем. хуб, ҳозир бо нишон метем ки чӣ хел ина бояд истифода кунем. ин бародаро, ҳамун ватная палочкара пеш мекунем. и бини ҳуяй мерава, инам то ахирша гӯем ки пеш кардам бирафт, то ҳамҷора омадагиам. хулоса гап ина ҳамин хел 20 минут, баъзан вақт 15 минут ҳам мешава бестин. чунки баъзан асалҳое мешава, инами асале ки ҳозир ма гирифтагим намедонам, ба фикрам ки асал тоза нестай, чӣ хеле ки намесӯзона, ё ин ки шояд ай ман нав шидаги, ай ҳозир чӣ хел нав шид, як рӯз ду рӯз шида ки ҳамин савз шид, шояд ки оли яра шидаги нестай, ин дурун барои ҳамин намесӯзона. набоша агар не камтар месӯзона, камтар нороҳатат мекунад, хел намесӯзона ки бетоқат шай, лекин камтар нороҳат мешай. ина ҳамин хел 15-20 минут, агар ки пуртоқат боше 20 минут бесте, набоше агар хай 15 минут ҳам мешава. 3-4 бор дар як рӯз ана ҳамин усула истифода мебаред. агар дар ин пати бинӣ тела кардиш, ба ин пара хоб мекунӣ. ина масалан ба пати бинӣ чапам тела кардам, ба тарафи рост хоб мекунам. агар дар рост хоб кунам, ба тарафи чап хоб мекунам. мисол ана хел местем, як 15-20 минут ждат мекунем. худованд ҳамаи шуморо сиҳат ва саломат нигаҳ бидора ва ҳеҷ вақт бемор нашед.
اگر که امکانیت داشته باشه برادران همین کانال ما رو دستگیری کنه، подписаться نکرده باشه подписаться کنه، لایک بجقین. انشالله با نوارهای خوب در پیش است. خداوند همه شما را نگهدار باشه و کامیابی های زندگی را نصیبتان کنه.